маросими ҷанбастии чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони навраси то 15 сола дар майдони фаръии варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ сурат гирифт. Дар маросими ҷоизасупорӣ ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода, дабири кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон Давлатманд Исломов, директори Лигаи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбеков, собиқадорони футбол Карим Тошпулодов ва Раҳим Шарипов иштирок намуданд. мақоми сеюми ифтихориро дастаи суғди вилояти суғд ба даст овард. Наврасони тими мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе медалҳои нуқраро соҳиб шуданд. Дастаи равшани шаҳри Кӯлоб, ки таҳти роҳбарии мураббӣ Фаридун Рустамов дар 17 даври сипаришудаи мусобиқа 43 имтиёз ба даст овард, барандаи медалҳои тилло шуд. ҳамчунин аз ҷониби ташкилкунандагон ба беҳтарин бозингарон ҷоизаҳо супорида шуд. Зиёвиддин Каримов аз дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ беҳтарин бозингари даста дониста шуд. Бозингари беҳтарини мусобиқаро Ҳайдаршоҳ Худоидодов аз дастаи суғд ба даст овард. Бо задани 21 гол беҳтарин нишонзани мусобиқа Диловар Азизов аз дастаи Равшан гардид. Сармураббии дастаи наврасони Равшан Фаридун Рустамов унвони беҳтарин мураббиро аз худ кард.